ассалому алайкум тамошобинони азиз, умеддорам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Видеои имрӯзаи мо мешавад дар бораи амхе комплектои курпачои духтагӣ тайёр бе пахта беҳад хушрӯ. Иҷада ҳам хамилёниш ҳастай, ҳам ваиш қолиниш. Марҳамат, нархҳои ино 4 курпачаву 4 болишт. Курпачаош 290-280 нархшон. Духтагӣ тайёр сар мешавад аз 500 сомон то 800 сомона. бинед чӣ қадр хушрӯ. Хамилёни ҳам дора 500 сомона. Инами қисми поёна бинед, на кабут ҳамино арзоношай сабз кабуташ. Ана ин тарафта бошад қолини ё ҳастай. Чӣ хеле ки гуфтам, анамин чӣ хамилён чӣ қолинӣ сар мешава 4 курпачаву 4 болишташ аз 500 сомон то 800 сомона бе пахта духтагӣ тайёр. Марҳамат, ин видеоро ман аз бозори Корвон тарафи Пажарка 012 якум рият ба навор гирифтагиам. Касе мисол дар Тоҷикистон бошад метавона омада худаш бо аз наздик бинад нархошона, мисол бо намудошона, сифатошона, баъд харидорӣ намоя. Беҳад интихоби васеъ, беҳад рангҳои гуногун дорад, чӣ хамилёниш ва чӣ қолиниш. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.